Салом, тамошобинони азиз ва ҳама он нафароне, ки айни замон бо шабакаи Баҳорисон ҳастанд. Инак боз дар ин вақту соат манзури шумост барномаи писандидаатон «Ангубин», албатта бо иштироки як хурдсоли соҳибистеъдод. Ва иштирокчии барномаи имрӯзаи мо Зуҳайлои 5-сола мебошанд. Хуб, биёед, бо ӯ аз наздик шинос мешавем. Салом, Зуҳайло. Салом. Ба барномаи мо хуш омадед. Раҳмат. Хуб, Зуҳайло, аллакай тамошобинон интизор ҳастанд, ки шумо дар бораи худ ба онҳо нақл кунед. Кани, худатонро муаррифӣ кунед. Ман Ибрагимзода Зуҳайло Бодур, 5-сола мебошам, тарбиягирандаи боғчаи Чилак, ноҳияи Исмоили Сомонӣ мебошам. Мо дар оила шаш нафар зиндагонӣ мекунем: падар, модар, ду бародар, додарам, худам. Бинандагони азиз, фикр мекунам, ки дар ин барнома суханҳои ман лозим намешаванд, зеро чӣ тавре ки дидед, иштирокчиамон Зуҳайло хеле ҳозирҷавоб аст ва бо як сухан худро муаррифӣ кард ва гуфт, ки дар оила чанд нафар ҳастанд, аз куҷо ҳастанд. Хел не? Бале. Ха, биёед, ин хел мекунем, Зуҳайло. Шумо ки худатон хуб гап зада метавонед, ман меравам, аз паси корҳои худ мешавам, шумо бошед, бо тамошобинон гап задан гиред. Майлаш, равам ман? Хай, ҳа. Албатта, ин шӯхӣ аст, тамошобинони азиз, ва биёед, барномаро идома медиҳем. Хуб, гуфтед, ки дар оила чанд нафаред? Шаш. Шаш нафар, бале. Ана акнун мегӯзед, дар бораи аъзоёни оилаатон шеър медонед? Бале. Кани, дар бораи модар медонед? Бале. Марҳамат. Э модари яктои мо, ту мунишу дилҳои мо, ҳам вақту ҳам иқболи мо, садсола э модарам, бошӣ ҳамеша дар барам, номи туро бепарварам, ҳам ҷисму ҷон болу парам, садсола э модарам. Шумо, як савол дорам. Офарин, шумо 100-сола шав гуфтед ё ин ки 6-сола шав? 100, бале. Ва хуб, боз идома медиҳем. Боз дар бораи ки шеър медонед? Дар бораи модар боз шеър медонам. Боз медонед? Марҳамат. Модарҷони ман, дулу ҷони ман, шуморо ягона гуфтам, чароғи хона гуфтам. Модарҷони Зуҳайло, дилу ҷони Зуҳайло, ҳа, офарин. Хуб, боз гуфтед, шеър медонам. Медонед ё ин ки ба дигар нафар мегузарем? Падар. Ба падар? Марҳамат, кани. Падар чу хонаю дар, падар чу тоҷе ба сар, падар ҳамаро медид, падар ҳам қарори дид. Бибиҷонам меояд, дулу ҷонам меояд, аз роҳи дур меояд, ба зур, ба зур меояд. Бибим ояд, мо хурсанд, киссаҳояш пури қанд, мааш муаш меорад, чизои нақш меорад. Э, офарин! Мо дар куҷо зиндагӣ мекунем? Мо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон зиндагонӣ мекунем. Офарин! Пойтахти Ҷумҳурии Тоҷикистон кадом шаҳр буд? Шаҳри Душанбе. Бениҳоят хуб. Ана акнун дар бораи ватан, Ҷумҳурии Тоҷикистон ё ин ки Душанбе ягон шеър хонед. Ватани ман, ҷони ман, нури ту чашмони ман, оғӯш ду равоят, роҳату равони ман, бо ту кунам ифтихор, эй ватанҷон, ватанҷон, бо туям ман бахтиёр, эй ватанҷон, ватанҷон. Аҳсан! Хуб, ана акнун дар бораи чӣ шеър мехонем? Э, биёед, инҷо ки саволро дар бораи ватан оғоз кардем, ана акнун гӯед, ки муқаддасоти миллиро номбар карда метавонед? Бале. Кани. Парчам, нишон, суруди миллӣ. Офарин! Дар бораи парчам шеър медонед? Бале. Кани. Парчами Тоҷикистон серанг карда дар бар, дар рӯи он шукуфта гулҳои якта, сурхӣ бошад нишоне расму ҷоннишонӣ, ранги сафед рамз аст иқболу бахтиёрӣ, ранги сабзаш бошад сарсабзиҳои кишвар, бояд ки сабз бошад ин хоки мо саросар. Офарин! Боз дар бораи кадом муқаддасот шеър медонед? Ман дар бораи забони модарӣ медонам. Кани хонед? Қадимию ҷавони ту, хушорангу равони ту, чу баҳру беканори ту, ба дуру маъни кони ту. Забони модарии мо, забони модарии мо, забони Саъдию Ҳофиз, забони Рӯдакӣ ҳастӣ. Ба мо илму адаб омад, даври кӯдакӣ ҳастӣ. Забони модарии мо, забони модарии мо. Офарин! Шумо медонед, ки шеърро хеле хуб қироат мекунед? Ягон кас ба шумо гуфтааст? Бале. Боз дар бораи чӣ шеър медонед? Дар бораи истиқлолат. Кани хонед? Сарсабзии 30 соли мо, 30 соли некуфоли мо, дар партаи шӯру шифо фархунда гаста ҳоли мо. 30 соли истиқлоли мо, ҳам бахту ҳам иқболи мо. Дар ин диёри файзбо гул мекунанд овои мо. 30 соли истиқлоли мо, ҳам бахту ҳам иқболи мо. Беҳтарин аст. Шумо чанде пеш қаҳрамонҳоро номбар кардан мехостед, ҳа? Бале. Кани номбар кунед, киҳоянд қаҳрамонҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон? Садриддин Айнӣ, Бобоҷон Ғафур, Мирзо Турсунзода, Эмомалӣ Раҳмон, Ширшоҳ Шоҳтемур, Мирсадрои Мақсуд. Бениҳоят хуб. Дар бораи кадоме аз онҳо шеър медонед ё ин ки аз ашъори онҳо шеър медонед? Ман дар Пешвои миллат шеър медонам. Барои Пешвои миллат шеър аз ёд кардаед, ҳа? Бале. Кани хонед? Эй сарвару сарбони мо, Эмомалӣ Раҳмони мо, Исмоили даврони мо, Эмомалӣ Раҳмони мо. Чун ҷонфидою ҷонсипар, ту зинда кардӣ аз дигар. Исмоили Сомони мо, Эмомалӣ Раҳмони мо. Беҳтарин аст. Ана акнун дар бораи чӣ шеър хондан мехоҳед? Ман ба шумо як савол дорам. Шумо ба боғча меравед, ҳа? Гуфтед, ки ба боғча меравам. Дар боғча чӣ кор мекунед? Машқ мекунем. Чӣ хел машқ мекунед? Кани ба ман нишон диҳед. Яку, дую, сею, чор, дилҳои мо беқарор, ба машқи гимнастикан сабастаему тайёр. Биёед хеста аз хоб, худро диҳем обудоб. Варзиши мо, бачаҳо, қуввати ҳам беиност. Мо чолоку чақонем, сӯи боғча равонем. Аз варзиши пагоҳӣ ҳаргиз ақиб намонем. Офарин! Як қарсак занам барои шумо? Бале. Ана хуб, офарин. Ана акнун мегуфтед, ки ҳамаи ин шеърҳоро ба шумо кӣ ёд медиҳад? Модарам. Мураббиятон чӣ, дар боғча ёд намедиҳанд? Метиҳанд. Дар бораи мураббия ё ин ки боғча ягон шеър медонед? Бале. Мунишу ғамхор монанди модар кунанд истиқбол моро ҳар саҳар. Мураббии мо, мураббии мо, хурсанду масъул, бо мост доим аз кору адаб метиҳад таълим. Мураббии мо, мураббии мо. Офарин. Дар бораи боғча чӣ? Бале. Боғчаи мо ягона, дамонда дар замона, ҳавлия сабзу кӯра, бинои ду ошёна. Роҳбари давлати мо доим саломат бошад. Орзуи мо кӯдакон ҷомаи амал пӯшад. Офарин. Бош медонам. Байни дарахтон дар деҳани мо воқеъ гардидааст бинои зебо. Ин боғчаи мо, ин боғчаи мо, калону тоза тирезаҳояш дилкаш форам боду ҳавояш. Ин боғчаи мо, ин боғчаи мо, мо кӯдаконем. Хубу гапдарон бозӣ мекунем, ҳамроҳ дои мо. Мо меҳрубонем, мо меҳрубонем. Беҳтарин аст. Хуб, агар ягон шеъри дигар донед, марҳамат, боз хонед. Ассалом, э меҳмонон, номи ман Зуҳайлоҷон, набардоҳи гурӯҳам, хушрӯяму ҳушёрам. Номи гурӯҳ Шукрона, гурӯҳи мо Озода, ҷои хоби мо тоза, содона гӯем ба ҳама. Хуш омадед, меҳмонон, ба гурӯҳи миёна. Офарин. Барои ҳамон нафароне, ки айни замон бо мо пайвастанд, хотиррасон мешавем, ки шумо барномаи Ангубинро тариқи телевизиони Баҳористон бо иштироки Зуҳайлои 5-сола тамошо карда истодаед ва бояд гуфт, ки барномаи имрӯзаи мо хеле ҷолиб аст, зеро Зуҳайло бо лаҳни ширини кӯдакиаш тавониста истодааст то ҳама гуна шеърҳоро қироат кунад ва фикр мекунам, ба ҳар яки шумо низ писанд омада истодааст. Аз ин рӯ бо мо буданро фаромӯш насозед. Мо бошем, идома медиҳем. Ҳамихел, не? Бале. Дар бораи боғча шеър хондем, дар бораи мураббӣ, муқаддасот, падару модар. Боз дар бораи чӣ шеър хонем? Паҳлавон. Паҳлавон? Кани, ин чӣ хел шеър аст, ба ман гӯед. Ана ман калон шудам, ана паҳлавон шудам, мекунам машқи бисёр, яку дую сею чор. Ана бинед, очаҷон, дастро мондам дар миён, тарафи рост хам шудам, тарафи чап хам шудам, рост шудам изги аз ғам, аз мах натарсам дигар, бо пои рост меҷаҳам, бо пои чап меҷаҳам, агар бовар накунед, бо ҳарду пой меҷаҳам. Боз дар бораи чӣ шеър хонем? Дар бораи ҳайвонҳо. Дар бораи ҳайвонҳо ҳам шеър медонед? Бале. Дар бораи кадомаш? Харгӯш. Кани. Харгӯш сафеду умо, медавад талу боро, Алиҷону Валиҷон аз пеши ӯ давдавон. Офарин, тамом? Хурӯс. Хурӯс? Кани, кани. Хурӯси мо аз саҳар чӣ мегӯяд ин қадар? Куку куку мегӯяд, чӣ шуд ба ту мегӯяд, дуру дароз мегӯяд, накун ароз мегӯяд, тез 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 мегӯяд, аз хобат хеш мегӯяд, рӯятро шӯй мегӯяд, чиятро нӯш мегӯяд, касатро пӯш мегӯяд, дарав дарав мегӯяд, ба боғчарав мегӯяд. Офарин. Кифоя аст ё ин ки боз медонед? Қурбақа. Оҳо, дар бораи қурбоқа ҳам шеър медонед? Кани, кани. Қурбақа дорад қурқур, омада аз роҳи дур, инҷо гирифта хона, намепӯшам даҳонам, мо аз дасти ин меҳмон мекӯчам аз хонаамон. Шумо ягон бор қурбоқаро дидаед? Бале. Дар куҷо? Дар хонамон. Дар хонаатон қурбоқа доред? Бале. Чандто? Якто. Якто? Дар дохили хона аст ё ин ки дар ҳавлӣ? Дар ҳавлӣ. Дар ҳавлиатон, ҳа? Офарин. Тамом, боз медонед, дар бораи кадом ҳайвон медонед? Гурба. Кани, кани. Гурба кав мияв мияв, вақте дид оши парам, гӯшти онро якбора гирифта рафт дав ба дав. Хуб, офарин. Кани, тамом, боз медонед? Бале. Кани. Гунҷишкаки майдаҳак, майдаҳаки хушрӯяк, дар болои буттаҳо, дар болои шохчаҳо нишаста бозӣ мекард, хунамасозӣ мекард. Хеле хуб. Фило дидам дар беша, хеле кардам андеша, хартуми дарози ӯ ин гуна боло меша. Анакнун мегуфтед, ки шумо ки ба боғча меравед, ҳа? Ҳарфҳоро мешиносед? Бале. Аз куҷо ёд гирифтед? Алифбо. Аз алифбо? Алифборо мехонед? Бале. Дар ягон шеър аз ҳамин китоби алифбо шеър намедонед? Медонам. Кани. Ман алифбо мехонам, буро буро мехонам. Алифбои шӯрадо, шӯра таҷида бисёр, қадқади роҳи калон, бачаҳо шоду хандон, сӯи мактаб мераванд, мурғобиё медаванд. Офарин. Боз ягон шеъре ҳаст, ки аз дохили ҳамин китоби алифбо бошад? Бале. Модар гуфто шукрона, духтаракам калон шуд, ба рӯ бичини хона, ба ман ёрӣ расон шуд, хонаҳоро меравад, дегу табақ мешӯяд, ба меҳмонон метазид, хушомадед мегӯяд. Офарин. Тамом? Себак сурхи сероб, ширин асту хурданбоб, себак хеле ширин аст, хушмаззаю хушбӯй аст. Яку дую сею чор, чиндем себҳои бисёр, аз болою аз поён, хурду калону гайлон, тозон тозон супоридем ба боғчаи бачагон. Хеле хуб. Шумо ягон дугона доред? Бале. Чӣ ном доранд дугонаҳоятон? Беназир. Тамом? Кати Мубина. Беназиру Мубина. Бо дугонаҳоятон чӣ кор мекунед? Бозӣ мекунем. Чӣ хел бозӣ? Харгӯшак ҷон, харгӯшак, чаро ту касал шудӣ? Кане аз ҷоят бухез, дастуриятро бишу. Ба оинача нигоҳ кун, зулфако тасо накун, аз бобани духтаро якасро интихоб кун. Тамом? Дар бораи дугонаҳоятон ягон шеър намедонед? Бале. Медонед? Қани, қани. Се духтаракон будем, лолачинакон будем, давидему давидем, ба ҷои нав расидем, ҷӯи ба об аст нест, дугонам хоб аст нест, як хоб дорад дугонам, ду хоб дорад дугонам, се сол бо назда дидем, чӣ хоб дорад дугонам. Намедонам дугонаи шумо чӣ ҳол дорад. Хай, пас аз барнома тамом шудан рафта мепурсед, ҳа? Майлаш? Ана акнун ман аз шумо пурсидан мехостам, ки ягон чизтон медонед? Бале. Кани? Ба ман гӯед, ман ҷавобашро мегӯям, мешавад? Бале. Як порча замин доштем, тухми сиёҳ коштем, бо чашми худ бидидем, бо ақли худ шинохтем. Ман ҳамин чизтонро як маротиба аз ёд карда будам, вале ҷавобаш дар ёдам нест. Як порча замин доштем. Хуб, ба ман кӯмак расонед. Китоб. Китоб. Боз ман дар бораи маҳсулотҳо, дар бораи замин фикр карда истодам. Хуб, боз кани гӯед. Ҳама хоб, ненича бедор. Соат. Бале. Хуб, кани боз. Равам, меравад, истам. Соя. Бале. Хуб, кани боз. Мехи зари, таги сабзӣ. Боз кани гӯед. Ҷома пӯшасад қадам, бо ҷомаам равам хоб, ҷомамро кушоӣ, чашмам шава ҳарзи об. Ва пиёз, ҳа? Бале. Хуб, боз медонед ин ки кифоя? Худаш якто, чашмаш садто. Элак, ҳа? Бале. Ана дидед, ман чӣ хел ҷавоби чизонҳои шуморо ёфтам. Хуб, анакнун мегуфтед, ки боз дар бораи чӣ шеър хондан мехоҳед? О. Кани гӯед. О гуфтему, о гуфтем, буридему, буридем, дастторо шуна монда, мондем болои парта. Ман нав маънии шеъратонро фаҳмидам. Яъне шумо вақте ки ғолиб баромадед ва о буридем, ҳамин хел гуфтед, а? Бале. Офарин. Боз дар бораи чӣ шеър медонед? Дандон. Дандон. Кани. Духтур амаки ниёз Гуфт ба маю шарминош, дандон шӯед ҳар пагоҳ, ҳар сарпез аз хоби нош. Дандонҳотон чун садаф монад як умри дароз. Ҳамин хел не? Бале. Ман ҳам аллакай, тамошобинони азиз, ҳамин шеърҳои бачагонаро қариб ки ба пуррагӣ аз ёд кардам ва ин ҳама бо ташаббуси иштирокчиёни барномаи Ангубин мебошад. Хуб, анакнун дар ҳамин ҷо, бинандагони азиз, мерасем ба фарҷоми барномаи имрӯзаи Ангубин ва хотиррасон мешавем, ки иштирокчии барномаи мо Зуҳайлои 5-сола буданд, ки бо лаҳни ширини кӯдакиашон хеле шеърҳои хуб ва пурмазмунро қироат карданд ва хотиррасон мешавем, ки ҳама шеърҳои Зуҳайло шеърҳои бачагона буданд. Ва Зуҳайло, бори дигар ба барномаи мо хуш омадед. Раҳмат. Анакнун медонед, иштироки шумо ки фаъолона буд, ба мо бениҳоят писанд омад ва мо барои шумо як тӯҳфа омода кардем. Тӯҳфа гирифтан мехоҳед? Бале. Барои чӣ? Чӣ кор мекунед тӯҳфаро? Бозӣ мекунем. Агар ҳозир ман ба шумо якто кукла, чӣ хеле ки мегӯяд, якто лухтак диҳам, чӣ кор мекунед? Хурсанд мешавед ё не? Бале. Ба чӣ мегӯед? Раҳмат. Хуб, 1, 2, 3. Ана ин тӯҳфа ба шумо. Раҳмат. Хайр, намебинед дар дохилаш чи аст? Кани як бор бинед, чӣ доштааст? Ба шумо маъқул нашуд? Маъқул шуд. Офарин. Хуб, анакнун бо он бозӣ мекунед? Бале. Хеле хуб. Ва бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо мерасем ба фарҷоми барномаи имрӯзаи Ангубин. Мо аҳли эҷоди барномаи итминони комил дорем, ки дар кишвари мо чунин кӯдакони хушзавқу соҳибистеъдод бо лаҳни ширин хеле зиёданд. Ва агар фарзанди шумо низ ба мисли Зуҳайло шеърҳои зиёд медонаду хеле маҳорати хуби шеърхонӣ дорад, пас мо шуморо бо суроғаи шаҳри Душанбе, кӯчаи Шеро 31, телевизиони Баҳористон ва албатта барномаи Ангубин интизор ҳастем. То дидори навбатӣ дар барномаи Ангубин. Хайр!